آزمون جمهوری تاجیکستان وطنی عزیز من را برگزار می نمایم. مقصد از баргузории даври якуми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тибқи нақшаи пешниҳод гардидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 июн то 28 июн дар назар дошта шудааст. дар ноҳияи Шоҳнон баргузории ин озмуни ҷумҳуриявӣ ки тибқи амри президенти кишвар доир карда мешавад аз рӯи нақшаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо таърихи 23 июн рост меояд, вале масъулин ва муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки самти тарғибу ташвиқи сиёсати давлатро ба ёда дорад тасмим гирифтанд ки озмунро дар вилоят бидуни нақшаи муқарраршуда доир намоянд. ҳамин тариқ дар таърихи 14 июн озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Шоҳнон ва 15 июн дар ноҳияи Рошқалъа доир карда шуд. шоҳнозамин ки минтақаи марказии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад, дорои таърихи кӯҳан аст ва мардуми он посдорандаи фарҳанги аҷдодӣ буда, озмуни Тоҷикистон ватани азизи манро бо дилгармии хоса қабул намуданд. аз рӯи номинатсияҳои озмун, номинатсияи оҳангсоз, сароянда, навозанда, шоир ва ровӣ беҳтарин баромадҳо манзур гардиданд. инро дар тамоми ҷамоатҳо мо ҷамъбаст намуда аз рӯи амон низомнома, аз рӯи амон номинатсияҳо дар ин озмун зиёда аз 80 нафар иштирок намуданд ва мо ҳайати аъзои ҳакамон аз байни онҳо беҳтаринро интихоб намудем ва ба даври навбатӣ пешниҳод кардем ва хушбахтона ин беҳтарин ҳофизони ноҳияи Шоҳнон, ҳунармандон ва ҳаваскорон имрӯз дар саҳнаи пурҳавои ҳамин қасри фарҳанг ба як сарбаландӣ баромад намуда ҳунари волои фарҳангиву санъати мардуми шоҳнозаминро дар ин ҷо баҳри тамошобинон намоиш доданд. сулҳу ваҳдат ибораҳоеам ки ҳамеша дилчаспу дилнишин. яке аз номинатсияҳое ки иштирокдорон довталабони зиёдро дар озмун бо ҳам овард, номинатсияи ровӣ буд. сору Саидкаримова дар ин номинатсия яке аз беҳтаринҳо шинохта шуда, орзуи журналист шуданро дорад. кӯшиш мекунам ки ба даври дигар ҳам гузарам. мавзӯи интихоб кардаи ман ин ваҳдат ва сулҳ буд ва ба ровигиён ман писанд омадам ва маро интихоб намуданд. عموما معقول است برای همین ازمون خوب شد که همین ازمون تشکیل کرده. بله البته معقول است چون که مثلا به مثل ما جوانان آمده استعداد خود را نشان میدهند و خود را معرفی مینمایند و به دولت خود خدمت میکنند. بله در آینده که شده میخواهید؟ در آینده من میخوام ژورنالیست شوم. اولا من کوشش میکنم که زبانهای خارجی را از خود نمایم، زبانهای خارجی انگلیسی و روسی را از خود نمایم. اینچنین زبان دولتی تاجیکی را اولین درجه زبان تاجیکی را باید خوب دانم و بعدا به زبانهای دیگر مشغول شوم. این از همه اساس برای ژورنالیست است. تاجیکستان وطنی است که در آن سرشار از محبت و همدلی حرف میرود. мамадамонов ва лола ки низ дар номинатсияи ровӣ иштирок дошт, ҳам аз ҷониби ҳакамон ва ҳам аз ҷониби тамошобинон пазироии хуб гардид. ном бурда дар яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳия, деҳаи сардими водии ғунд зиндагӣ дорад ва қайд намуд ки агар ин озмун намебуд, шояд ӯ наметавонист ин истеъдоди худро аз байни деҳаи дурдасти дар иҳотаи кӯҳҳои гардунрас ҷойгир буда бурун оварда барои ҳамватанон маърифӣ намояд ва арз дошт ки сипоси беҳад пешворо, зеро маҳз бо ҳидояту амри сарвари давлат чунин озмуни муҳим ташкил ва таҳия шуд ки яке аз он ғамхориҳои ӯ нисбати ҷавонони мамлакат мебошад. وطن این برای هر یک ما بهترین بزرگترین جا است که ما در اینجا تولد یافته‌ایم و هر یک انسان وطن خویش رو دوست دارد و من نیز دوستدار وطن خویش هستم و کوشش میکنم که در سطح بین المللی وطن خویش رو معرفی نمایم. дар барнома баромадҳои ғайриозмунӣ низ манзур гардонида шуданд. ҳар як баромади ровию шоир, навозандаву сароянда муаррифгари ҳунари волои мардуми тоҷик буд. бояд гуфт ки умуман тоҷикони Кӯҳистон, махсусан сокинони Шоҳнозамин, дар иҳотаи кӯҳҳои сарбафлоки ватан тавонистанд дар масири таърихи пурпечутоби худ ҳунарҳои аҷдодиро ҳифз дошта, бо тамоми назокат барои ояндагон миросгузорӣ намоянд. мақсади амин ҳозимун пайдо намудани чеҳраҳои нав аст ва мо ахсон хурсанд гаштем ки чеҳраҳои нав пайдо шуданд ва ташаккури хешро ба президенти мамлакат
эмомалӣ раҳмон баён менамоем ки бо ҳамри президенти мамлакат эмомалӣ раҳмон чунин озмунҳо эълон шуданд. бояд гуфт ки дар маҷмӯъ озмун ба ҳадафи ниҳоии худ ноил гардид, гарчанд дар рафти озмун ба бархе аз камбудиҳо низ ҷой дода шуда буд. аз ҷумла толори холӣ ки шаҳодат аз он аст ки мардум аз баргузории чунин озмуни муҳим огаҳӣ надоштанд, зеро озмун бидуни нақша баргузор карда шудааст. ё худ бо кадом сабабе рамзи ҷадиде аз нав таҳйир шудаи озмун ба кор бурда нашуд. ҳамзамон ҳайати ҳакамон низ дар дақиқаҳои ба шуморе пеш аз оғози чорабинӣ интихоб гардиданд ки не ровиёни касбиву не шоирони номӣ ба ин ҳайат шомил нагардиданд, вале новобаста аз ин истеъдодҳои нав аён гардиданд ки яке аз онҳо шоираи навқалам Хишол ва Амина мебошад. ман ҳозир синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ҳастам. аз шеърнависиро ман аз синфи 8 сар кардам ва то ҳоло дар ҳамин ҷода талош дорам. мана бештар мавзӯъҳои ашъорат чи аст? бештар дар мавзӯи модар, ватан инҳо иҷод мекунам. бале мана дори дугонаҳое ки шеър иҷод мекунанд? аз дугонаам дар амин озмун иштирок карданд. баъд ба даври навбатӣ гузаштанд? ба даври навбатӣ гузаштем ҳарду. ҳамин тариқ озмуни ҷумҳуравии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Шуғнон доир гашт ва барномаи озмунӣ саропо васфи ватан санохонии ин сарзамини аҷдодӣ буд. дар номинасияи гуногун беҳтарин истеъдодҳо интихоб шуда ба даври вилояти рохат гирифтанд. хосият Худорбекзода, Султонҷон Султонҷонов барои барномаи иттилоотии Навид, ноҳияи Шуғнон.